این دیکتاتور президенти ман нест, раиси ҷумҳури ман нест ин диктатор. метавонем равем падарам касеро ки мехоҳед мебарен навор мекунен, чикор мекунен. агар мард бошен амрои ман суҳбат кунем, ман то охир меравам. фаҳмидем, ягона фикри ман, ақидаи ман инқилоб аст дар Тоҷикистон ки шуморо решакан кардан. шумо ватани маро фурӯхтем. ман шоҳиди зинда ҳастам. ватани маро 70% қишлоқи моро фурӯхтем. имрӯз қирғиз роҳ мезанад да ворӯх, чортарифи ворӯхе гирифтагӣ аст. шумо моро гирифтед, анқалаб кардед. мо анқалаб набудем. ҳеҷ вақт ворӯх анқалаб набуд. шумо гирифтед моро ба қирғизоро анқалаб кардем. имрӯз касе ки зидди қирғиз гап мезанад, шумо мебаред дар шӯъбаи амният, милиса мебаред, онҳоро азоб метем, ғам метем, пулои онҳоро мегиред. фишор меоред ки зиндон мекунанд. лекин ҳамроҳи қирғиз шумо кор мекунед. чӣ шӯъбаи амният, чӣ вазорати корҳои дохила аз қирғиз пул мегиред. шумо зидди мардуми шумо кӯмакчи қирғиз ҳастед, зидди миллати худ, зидди мардуми ворӯх, зидди мардуми хоҷи аъло чоркӯр. шумо шӯъбаи амният, вазорати корҳои дохила, шумо зидди мардуми худ меҷангед. сардори шумо ҳамин гокала аст ки ана ин номард аст ки душмани миллати тоҷик аст, душмани миллат аст. ира ман қабул надорам. бубинед сагбачаҳо, ин пешвои шумост. ман қабул надорам ин сага, ин душмани миллати ма аст. мо натарсонем ки мекушем моро. ҳамиқа мардумо шумо зиндон кардем бегуноҳ. ҳамиқа мардумо куштем. навбати шумо аст акнун. ана пешвои шумо сӯхт. наворуш бигир аз инҷо наздик.